якшаби зани танҳо. муаллиф шаълои наҷмиддин. имшаб самия боз ӯро хоб дид бо ҷомаи домодии зарбофт. парешону ҳаросон аз бистари хоб бархесту чанд дақиқа ба худ наомад. намефаҳмид ки ин дар хоб аст ё бедорӣ. зери лаб такрор ба такрор номи азизи дури дурашро ба забон меовард. насибҷон. чароғи утоқи дигареро гиронду ба соат назар кард. соат нав аз 20 дақиқа гузашта буд. зуд даст рӯяшро бо оби хунук шусту хома ба даст гирифт. ай нури дидаву сӯхтагари қалби садчоки ман, боз омадӣ ба ёди ман. хобат дидам бо ҳамон ҷомаи навшаҳият. дилам то ҳозир ларзида истодааст. агарчи аз байн 7 сол гузашта бошад ҳам, ту дар хотироти ман чун тимсоли ишқу муҳаббати покам боқӣ мондаӣ. туро бад дида наметавонам. ба писари ҳардуямон нигариста дилам хун мешавад. калонакак шудаасту дам ба дам пурсон мешавад ки дадаҷонаш кай аз русия меояд. охир ман ба ӯ ҳамин хел фаҳмонда дода будам. забонам нагашт гӯям ки ту аллакай барои муҳаббатхонаи мо мурдаӣ, чунки дил туро фаромӯш кардан намехоҳад. ҳам наздикон, ҳам дӯсту ҳамсояҳо борҳо насиҳатам карданд ки хотири туро аз сар ба дар кунаму дигареро интихоб намоям. аммо нашуд ки нашуд. танҳо нигоҳ, овоз, навозиши туро мехоҳам. шабҳо бароят нома менависаму рӯзона боз аз фикрам гашта номаро дар онда мепартоям. хешро хоҳиш намуда мегӯям ки чӣ амали беақлонае худро ба даст гир. бахти сӯхтаатро чӣ тавр меафрӯзӣ. вақте падарам маро ба ту, писари ҳамсинфи худам гӯён бо дили пур фотиҳа карданд. ман туро аввалин бор рӯзи фотиҳа дида бо як нигоҳ дил бохтам. ҳатто айёрии чашмони бозингаратро пайхас накардам. гирифтори ширинзабонию ҳусни расоят гардидам. аз ин бахти худодод меболидаму шукри онро мекардам ки яздони пок маҳз туро ба ман насиб кардааст. бехабар аз он ки пас аз 3 рӯзи арӯсиву домодӣ ту ба ман дар бистари муқаддаси никоҳиамон хиёнат мекунӣ. оре, ҳанез 3 рӯзаке нагузашта ба хонаи якҳуҷрагии мо 2 ҷавонзанеро ба меҳмонӣ оварда таъкид кардӣ ки хоҳархондҳоят ҳастанду хуб меҳмондориашро намоем. мани гӯлу сода бовар кардаму аз паи сабзирезакунӣ шудам. ту барои дигар масъулаи зарурӣ ба бозор равона шудӣ. азбаски хона хурдакак буду якҳуҷрагӣ буд, бемалол пичрозании хоҳархондҳоятро фаҳмидам. бечора ин қишлоқиро гирифта каниза кардааст. ман ба ту гуфта будам ку ӯ танҳо туро дӯст медорад. баъд барои чӣ маро ба занӣ нагирифт? охир ту шавҳардидаву кӯдакдор будӣ. фарқаш чӣ? агар самимӣ дӯст медошт маро бо ин қишлоқӣ иваз намекард. ҳамин ҷо тоқати ман ба охир расиду корча ба даст гирифта ба сӯи онҳо давидам. ва чизе ки аз даҳонам баромад даштномашон додаму тақтақи дарро шунида пас гаштам. худро бехабару пешина бар ин вонамуд карда дарро ба рӯят кушодам. онҳо ҳам сиро бой надода бо ту чақчақ карда нишастанд. ҳатто оне ки маъшуқаи ту ҳисоб меёфт, як куртаи ҷоҳозии маро аз тори арӯсӣ гирифта бешармона ба бар кард. дандон ба дандон зери лаб ин манзараи ҷонгудозро тамошо карда боз сабру тоқатро пеша мекардам. меҳаросидам аз он ки туи номард арӯси серӯзаи худро ногаҳ сари қаҳр талоқ накунӣ. шаб ҷогаи онҳоро рӯи хона партофтаму ҷогаи ҳардуямонро дар ошхона. нимашаб ба нохоз паҳлӯ гаштаму туро наёфтам. вале зери кӯрпа бо дидаи 6 қатор худро илтиҷо мекардам ки дар ин лаҳза имони маро мустаҳкамтар кунад. субҳ чизе нашудагӣ бар ин ту боз ба онҳо рафтию мани арӯзи чилааш набаромада мондам. тани танҳо бо чашмони сурху варамида ва дили абгор. хостам либосҳоямро бухча карда равам,
ба хонаи падар. аммо обрӯи падар гапу калочаи мардум пеши рӯям омаданду аз ин амали ноҷо худдорӣ намудам. умед доштам ки ту аз кирдори ношоистаат пушаймон мешавию омада бахшиш мепурсӣ. вале ҳайҳот, ту якбора 2 рӯз бехабар хона наомадӣ. баъд аз омаданат ман ҳам ягон саволе надодамат. гумонам ки хомӯшии ман бароят сабақе хоҳад гардид. аммо зангҳои телефонии паёпай садо медоду ту баромада мерафтӣ. гӯё ману ту зану шавҳар набудем. чун канизак бароят корҳои хонаро ба анҷом мерасонидам. агар падару бародаронам барои хабаргирӣ биёянд, бо чеҳраи кушодаву қаноатмандӣ пешвозашон мегирифтаму вонамуд мекардам ки зиндагӣ ҳамон хубу ширин аст. рӯзе ошкоро ба ту гуфтам: насибҷон, агар маро намехостӣ, пас чаро дар вақташ фотиҳаро нагардондӣ? ин хел нагӯ, ман туро худам хуш карда гирифтам. гӯё он маро мисли шаби аввали арӯсӣ ба оғӯш гирифтӣ. дилам лабрези ишқу вафо шуда гул шукуфтам. тӯли 1 моҳ муносибатат бо ман самимӣ буд. вале боз занги телефонӣ такрор шуду ту шабҳо ба хона намеомадагӣ шудӣ. ашки ёварам буду сабук месохт ин дили алакай фарсудаамро. баъд аз 5 моҳи хонадорӣ ҳис кардам ки ҳомиладорам. вале ин тифл хурсандам насохт, чунки ту сахчархзаниҳои маро дида ба ғазаб омада аз наздат пешам мекардӣ. мегуфтӣ ки дилат аз дидани ин аҳволи ман мешӯраду дигар хӯрок хӯрданат намеояд. кунун бистари хобу косаи хӯрокамон ҷудо шуда буд. ба ҳама ҷабру ҷафоят сабр мекардам, ба хотири соате ки ту аз ман бахшиш пурсию сухани хуше гӯӣ. вале ту нағмаи дигаре бароварда чун ҳайвонаки заиф маро ба девор пахш карда бо пойҳоят бераҳмона мезадӣ. зорият мекардам ки ба тифли шикамам раҳм намоӣ. ту он дам аз ҳайвон ҳам дарандатар будӣ. оқибат худ ба забони ҳол омада илтиҷоят кардам ки ҷавобамро қонунӣ диҳиву ман баромада равам. аммо ту на ҷавобамро додан мехостиву на зиндагии солимро. ҳайрону сарсони ту бар ин мард будам. моҳи 7 зиндагӣ он ҷавонзанро бо духтарчаи 5-солае ба хона оварда хитоб кардӣ ки то тавлиди фарзандамон ин зан ҳамроҳамон зиндагӣ хоҳад кард. ин навбат тоқатам тоқ шуду роҳи хонаи падарро гирифтам. ту боре ҳам наомадӣ аз пасам. шабу рӯз бесаброна роҳи туро интизорӣ мекашидам. хаёлам ки ту ислоҳ мешавию мо боз якҷоя мешавем. афсӯс, аз он рӯзе ки ту ба хонаи падарам омада назди ҳама ҷавобамро додӣ, ба худ наомадам. дар ҷоям карах шуда ба сӯят гиряолуд он лаҳза менигаристам. инак аз тавлиди хуршедамон 7 сол сипарӣ гардид, вале ту боре суроғаш накардӣ. ӯ бошад фақат падар мегӯяд. пагоҳ рӯзи таваллудаш аст. кош ту дар бараш мебудӣ. ҳамин хел ба сӯзиши дил овора Самия рӯи миз хобаш бурда монд. пагоҳӣ барвақт аз занги пайдарпай парида хесту дарро кушод. падар бо гулдастаи калону торти зебое пеши дар меистод. самия бо хурсандӣ падарро ба хона таклиф намуду худ коғазпораҳои шаб сиёҳкардаашро ҷамъ карда ба айвон баромад ва онҳоро пора пора карда ба сатили партов партофт.